100 сол муқаддам дар маҳаллаи қадимии шаҳри Хуҷанд деҳнави боло кӯдаке ба дунё омад, ки ӯро волидайн Рифат ном гузоштанд. дар ҳамин манзил Рифат Ҳоҷиев ба воя расида, минбаъд ҳамчун марди накӯном баҳри ободии диёр саҳми босазо гузоштааст. маҳз дар замони фаъолияти ходими намоёни давлативу ҷамъиятӣ буданаш дар маркази вилояти Суғд як зумра корхонау коргоҳҳои истеҳсолӣ мавриди истифода қарор гирифтанд. фаъолияти ин корхонау коргоҳҳо барои рушди минтақа аҳамияти ҳамаҷониба доштанд, зеро шаҳри Хуҷанд яке аз минтақаҳои саноатии кишвар ба шумор мерафт. илова ба ин, дар фаъолияти худ баҳри рушди хоҷагии халқ инкишофи соҳаҳои мухталиф заминаи воқеӣ гузоштааст. ҳамзамон дар тарбияи мутахассисони ҷавони маҳаллӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамуд. من خوشبخت هستم که از مکتب حاجیف گذشتم در همین ولایت لنگرود. 6 سال من کاتب ابکامی ولایت لنگرود شده کار کردم و مسئله های تربیوی و زیادتر ایدئولوژی و مشغول بودم. مکتب حاجیف گفته همه ما فخر میکردیم که مکتب حاجیف درس های حاجیف گذشتگی و به فکر من میماندگیش از هر راهبر پیش از همه همین که کادر تربیه کند. ба муносибати 100-солагии ходими намоёни давлативу ҷамъиятӣ ва ғалаба дар ҷанги дуюми ҷаҳон ба нишони поси хотир дар манзили зисти Рифат Ҳоҷиев лавҳаи ёдбуд гузошта шуд. дар пардабардорӣ аз рӯи лавҳаи хотиравӣ шогирдону пайвандон, собиқадорони ҷангу меҳнат ширкат варзиданд. зимни баромади худ раиси собиқадорони ҷангу меҳнати вилоят аз кору пайкори ин абармарди накӯном ёдовар шуда афзуд, ки барои нумоии ватани азиз умри бобаракати худро сарфи амалҳои шоистаи таҳсил намудааст. имрӯз шогирдону фарзандони ӯ давомдиҳандаи ҳамин мактаби бузург мебошанд. дар чорабинии мавриди суханронӣ яке аз шогирдонаш иброз дошт, ки Рифат Ҳоҷиев дар тарбияи кадрҳои баландихтисос ба пешрафти мамлакат диққати хоса зоҳир намуда, онҳоро дар рӯҳии ватанпарастӣ, хиштаншиносӣ талқин менамуд. кораш, фаъолияташ ҳамеш барои халқ буд. фидоӣ шабу рӯз як хел буд. мо ҳам ҳамин хел тарбия мегирифтем. районҳои пахтакор мо фақат намоянда будем. соати 5 саҳар қасе аллакай дар маркази район шуда корҳои ҷамъбаст карда бо супориш медоданд. ҳамин хел одамо таърих қаламҳои зар, тиллои номашон, корашон мемонад. зимнан дигар иштирокдорон аз фаъолияту рӯзгори ибратбахши ин шахс нақлҳо намуда зикр доштанд, ки номи ин гуна мардони шуҷоъу далер ҳамеша дар лавҳи хотири ояндагон боқӣ мемонад. фарзандонаш барои чунин як таваҷҷӯҳ ба раҳбарияти олии кишвар, мақомоти иҷроии ҳокими давлати вилоят изҳори сипос намуданд. қайд гардид, ки боиси хушнудист имрӯз мо меросбарони бузургони миллат имкон дорем гузаштагонамонро ёд карда барои ояндагон ҳамчун намунаи ибрат кору пайкор ва корнамоии онҳоро идома диҳем. боиси ин ҳама ғамхориҳову арзгузориҳо, заҳматҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзёбӣ мегардад. лавҳаи ёдгорӣ бо иштироки собиқадорони ҷангу меҳнат ифтитоҳ карда шуд. аз номи оҳли оила ва асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории худомо баён мекунем, ки ҳамин рӯз бо дастури ҳидоятҳои ҳамино бо сифориши ҳукумати вилоят чорабинӣ имрӯз ба иҷро расида, ҳамин рӯз лавҳаи ёдгорӣ кушода шуд. мо миннатдориҳоро баён мекунем. бояд барои ободии ҳар гӯшаи ватан бикӯшем, зеро ояндагон маҳз аз маҳсули меҳнати гузаштагон ва кору пайкори шахсони барӯманд баҳраёб мегарданд.